Салом алейкум мардум, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Хати шумо бо Умедҷон ва шумо қарордорен дар канали Realphone Москва. Умедҷон технология барои ки ида ҳама канал мебарад. Лучший вариант магазини Realphone. Бардори азиз чиқар гидесен дар магазини мо ҳама наводи аксессуарро овардаем. Мо барои ҳама типи одамора, семейни, одамое ки любители телефонан, одамое ки телефонои обични бюджетни харидор мекардан мехоҳанд, телефонои арзон ва планшет барои ҷиянора. Хоб бардори азиз, якам айнавигари сар мекунем. Ёктем телефоне ки дар дасти мо десен, ин телефони Camon CI. Телефон нав буромад ва корпуси хафошон ёктем, хеле обични бад ранги объектив кардаганша. Камераи асосии телефон 64 мегапиксел, камераи пеш даже 50 мегапиксел ёктем. На, ҳамаш дар рӯи экранаш расондага 5000 мАч батарейка. Камераи асосии худаш 100 мегапиксел, пеш 50 дар. Фронтальни камера 50, камераи ақиб 100 мегапиксел. Camon 20 телефон нав буромад, дар расветка хай дорад. Отпечатки палеци телефон дар рӯи экранаша барои чи? Барои ки экранира кайсаш чётка бадай. Супер AMOLED ба ҳисоб отпечатки палеци телефон дар экран ишо NFC дорад ин телефон. Ва бардор аз ногуфта намонад ки телефон дар расветка хати аст, светка расветкаи сафедаш. Ира Одилҷон кушодна, ана акл худохат. Боз ман шумо свети сиёҳша мекушам, нишонтон метиҳам. Свет сиёҳ чиқиб нашуд, я ҷавоб мебдем. Camon рӯз ба рӯз мардум ба хайрат мондаста ба хотири оне ки дар нарх навои арзон ябо телефонои чотка баровардаста. Пример ҳамин характеристикара телефони Huawei ё ки дигар компания 70-80 ҳазор мефурӯшад. Camon бошад нархи телефон ҳамагӣ 23000 рубл карда. Просто тасаввур кунед чиқадar. Хоб ина комплектатсияи Camon сида чи ҳастад? Иҷа бошад документатсияи телефони ишо чӣ холи прозрачи пластикӣ ҳастад. Ай як да комплектат будан шарт агар ки набошад шарманда. Ҳамин аст. Ва ин бошад свети сиёҳи ҳамин телефон. Ина марамат чиқар гидесен свет сиёҳ. Капош маса матвияй блестящий мекунад. Ин инҷаш бошад глянсовый, ранги стекляние. Ва дута сим-карта ҷои флеш карташ. Иҷа бошад 70 Вт бистра зарядка. 5000 мАч батарейка, экрани телефон бошад AMOLED, 120 ГГц кор мекунад. Памяти бошад 8 га, оперативка 8+8 ва памяти 256 ГБ. Дар комплектация чиқар гуфтем 60 Вт, бистра зарядка худ дорад, хати кабелаш. Ва нархи телефон омади дар магазино 23000 рубл, доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россияро дорем. Дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат карданатон мумкин. Ва албатта планшетҳои ҷиёно барои падаршин планшет, барои дарсол ёд гирифтанашон, барои каникул ҷеста дар каникул барои истифода бурданашон чизи чотка бадай. Ва нархи планшет бошад дар магазини мо нархиш дамаги 9000 рубл, ҳозир 8000 рублш кардагем. Бемалол омада харидорӣ карданатон мумкина. Дар комплекташ клавиатура, мишка ва чихол дорад. Ин планшет ҳама чиза дараш аст. Хай бо касоне ки ҳаракат канали мо давом нашдага, ҳамин видеоро дага. Ва дар канал дороин тамошо кунем, планшетро обзор кардагем, онҷо диданатон мумкин. Ва телефони Samsung A55. Samsung A55 телефонои нав омадага ки нархи телефонҳо дар магазини мо озяд деха. Нархи чанд сомонай? 8 ба 128, 6 ба 156. 8 есть чиро медонад. Масалан просто призм кай медонад, я намедонад. Айда нархошам файнем бардори азиз, бемалол заказ карданатон мумкин. Ҳамаш официални 1 сол гарантия дорад. Бемалол омада хайдорӣ карданатон мумкин. Ва телефони легендарни Redmi 12 муша алакай омад ки бисёри ҳам телефон мепризам. Так что бемалол омада магазини Realphone хайдорӣ карданатон мумкин. Магазин дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленода қарор дорад. Ҳама рӯза соати 10 то соати 10 бегар кор мекунам. Ва инҷа бошад албатта авиакасаи Real Aviam ҳастад. Бемалол Real Aviam омада билет хайдорӣ карданатон мумкин. Ин яка бошад билет гирифтаса ба Ӯзбекистон баъд билет. Ӯзбекистон ҳастан ки ба Ӯзбекистон билет гирифтаса бемалол муроҷиат мекунед. Рақамҳо бошад барои муроҷиат дар рӯи экран алакай десем рақамҳо муроҷиат мекунед ва авиакасаи Real Aviam дар хизмати шумо. Дар охири видео чӣ хел магазин омадан нишонтон медиҳам, бемалол тамошо кардан омаданатон мумкин. Худтон эҳтиёт кунед. Хати шумо буд Умедҷон Ализод ва магазини Realphone. Дӯстони азиз, ҳамин хел чорум вахеди метрои Бутырская меброед ва баъд ин чорум вахед омаданатон ҳамин китоб мехӯрен. Ростаки торговый центр Зеленая инҷада. Ва тарафи торговый центр Зеленый раҳкӣ мешен. ҳамин вақт дохили торговый центр мешен. Ва дохили кишиден ростаки магазини Realphone.